Камолу Фирдавс, барномасоз. вақте ки ҷои рафтан маълум набошад, ба куҷо мерафтед? ҷои рафтан маълум набошад, ба китобхонӣ машғул мешавам дар вақти худӣ. як кас метавонад ки тамоми ҷомеаро дигар кунад. бо чӣ роҳ восита? метавонад, агар шахси ба қудрату шердил бошад. чӣ гуна инсон бояд бошӣ ки набуданат миёни мардум дарҳол эҳсос шавад? накӯкор, негӯ, инсоне ки фақат хубии мардумро мехоҳад. он одатро мардум 20-30 сол пештар надошт. кадом одатро? интернет зависимост будан. аксарият мегӯянд ки ҳақиқатро пайдо кардан душвор аст. будани ҳақиқат дар ҳама ҷо шарт аст? будани ҳақиқат, бале, албатта. беҳақиқат ҳаёт маъние надорад. агар ҳамон ҷо маҳдудият набошад, мо инсонҳо тамоман аз худ меравем. дар куҷо? маҳдудият дар рафтор шояд бошад. рафтор миёни волидайн. агар шумо метавонистед ки барои тамоми башарият як қоидаи нав ҷорӣ кунед, он чӣ қоида мебуд? мехостам ки тамоми меҳнатҳои одамон қадр карда шавад, бахусус кормандони соҳаи телевизион ва радио.